Ба маъное аст, ки омад шуморо ҳадияе аз назди Парвардигор. Яъне Худованд ҳамин Муҳаммадро сонса мега ба ҳайси ҳадия шуморо додагиай. Шумо ира қабул кунед, шумо ира рад накунед. Як ҳадияй. Одам вақте ҳадияро бигирад, хеле вақтат хуш мешавад. Мега ба омадани Муҳаммад бояд вақти шумо хуш шавад. Зеро ки и раҳматаллилоламин ай. Ба омадан ман мега шуморо Аллоҳ мега ман шуморо ҳадия додам, ман шуморо ира тӯҳфа додам. Баъд мега медонем ки ин нафар мега медонем ки ана хоҳишоташ чиай, ҳадафошо медонем ки чиай. Ҳарисун алайкум. Ин мардак мега бар шумо умматош бисёр ҳарисай. Ҳариса медонед чиай? Чӣ маъно мекунед ҳариса? Ку шумо ягонта бигӯед ҳарис чиай? Ҳарис зиёд талаб кардан. Ҳарис ҳамин як ҳарис ранги одаме ки сер намекунад, ҳарисай. Ай дар дунё мега бисёр ҳарисай. Дар илмам мешава ҳарис, ай илмам сер намекунад. Анака Аллоҳ мега паямбар ҳарис аст бар шумо умматош. Ҳариси бар чиай? Бибин, гуруснаи бар ҳамина ё ҳарис талош, талошаш ҳамина ки шумо дузах наред. Ҳарис бар ҳамина мега. Ҳаракаташ ҳамия ки шумо ҳидоят биёед. Бибинед, шумо ҳаракаташ талошаш ҳамия ки шумо ба ҳамун имони ростин бирасед. Ҳазрат ҳадафоша дидем чӣ буда? Мо дузах нарем. Бисёрда мақсад. Ё мо мақсад ҳарисай, ҳарисай талош дорад ки мо аз ҳақиқати дин огаҳӣ пайдо кунем. Билмуъминина рауфу раҳим. Яъне и аз сифатҳои илоҳӣ аст. Рауф раҳим. Бин, ҳам меҳрубон, ҳам бахшанда. Мега ҳамин Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳам меҳрубонай, ҳам бахшанда барои шумо умматош. Барои ҳамин мурод аз ҳарис бародараз ҳамин будааст ки моҳоро донона ки кани роҳи ҳақ, кани раи ботил. И омадааст ки моро роҳнамоӣ кунад, бифаҳмонамон. Барои ҳамин мо Аллоҳро бисёр ташаккур мекунем ки барои мо як бисёр ҳадияи муҳиме равон кард, бисёр як тӯҳфаи беҳтарине барои мо равон кард. Агар и тӯҳфа намеомад, и ҳадия намеомад, Аллоҳ доно буд ки мо шумо имрӯз дар кадом роҳ, дар кадом дин, дар кадом бигем макон ё дар кадом эътиқод мо шумо қарор доштем. Аллоҳ доно буд ки ҳоли мо чӣ мешид. Аллоҳ доност. Барои ҳамин мо Аллоҳи меҳрубонро бояд сипосгузорӣ кунем ки Аллоҳи меҳрубон барои мо бисёр тараҳҳум кард, бисёр як тараҳҳум кард. Ҳазрати Умарро дидем ки чӣ гуфт вақте ки паямбар гуфташ ки ана агар Умар гуфт аз ҷонат дадида агар мара дӯст надорӣ имонат комил нест. Ҳазрати Умар мега каме таваққуф карда, андеша кард, ба худаш гуфт, гуфт ки охир агар ҳақиқатан ҳамин ҳазрат ҳақ мегӯхӣ, агар ҳамин намеомад тақдири ман чӣ мешид? Ман ба ҳамун ҷоҳилияте ки мисол зиндагӣ доштам, рӯзгузаронӣ доштам, ман ба ҳамун агар дунёро падруд мегуфтам, ҳоли ман дар охират чӣ мешид? Барои ҳамин ҳазрати Умар гуфт, паямбар гуфт ту аз ҷонум дам дида маҳбубтарӣ. Барои ҳамин ҳақиқатан, бародарои азиз, агар имрӯз паямбари нозанин барои мо аз ҷон мондам ки маҳбубтар нашавад, моро ҳам имонмонам комил нест ва мо ҳам бигем шукргузории мо ҳам бояд ба сӯи Аллоҳ ва расулаш боша, ки Худои меҳрубон чӣ як тараҳаме карда, ки ба имрӯза асри мо ё ба ҳамин як нафарҳоеро, ки имрӯз пайравӣ аз ту ва пайравӣ аз паямбари ту мекунанд, бисёри бисёр як ғамхории калонеро Аллоҳи меҳрубон дар нисбати мо шумо кардагӣ аст. Барои ҳамин ҳар ҷо ки бошем, ман бародаро, ҳамин шукргузориро ҳеҷ вақт бояд ҳоли ҳамо яке аз уламои бисёри калони Саудиро аҷиб суол карданд, гуфтанд: шайх, гуфтанд, чаро ман нафарҳое ҳаст, ки бисёри бисёр имонҳошонро қавӣ дидам, бисёр эътиқодошонро бузург дидам ва бисёр пойбанди зикри ибодат дидам, вале дами охиршон беимон рафтанд, чаро? Гуфтанд, ҳазрат, метавонӣ, гуфтанд, ҳамина ягон барои мо шарҳ бидиҳӣ? Баъд гуфт, ки бале, гуфта, аз ду ҷиҳат мешавад, аз ду ҷиҳат мешавад, ки инсон дар ибтидо рӯ ба Аллоҳ биёрад, дар ахир аз Аллоҳ рӯ бигардонад, дунёро падруд бигардад. Гуфт, ай ду ҷиҳат мешавад. Якум, бар имони доштагиш шукргузорӣ накард, ҳамун имонеро, ки Аллоҳ додаш, бин, ба зоти яктои худаш шиносиш кард, ба паямбари нозанин шиносиш кард, ба мӯъҷизаи худаш, ки Қуръон буд, шиносиш кард. Ба ҳаминҳо вақте огаҳӣ пайдо карду, не ки шукргузорӣ ҳамин неъмата накард. Бин, Қуръон мега: фазлан миналлоҳи ва неъматан. Ҳамин имона Худо худаш неъмат хондагие. Анамин неъмат да, мега, якум ҳамин ки шукргузорӣ накард. Дуюм, мега, сабаби ҳамин аз Худо дур монданашу ва аз Худо ҷудо шуданаш ҳамин буд, мега, ки дар ҳамин имоне, ки дар ҳамин эътиқоде, ки ёфта буд, аз Худованд ёрдам талаб накард. Ҳамин ду ҷиҳат, гуфт, чӣ шид, сабаб шида, ҳамин инсон мақсад дунёра беимон падруд гуфт. Бар ҳамин, бародарои азиз, мо Аллоҳро сипосгузорӣ кунем, ки Худои меҳрубон тараҳҳум карду мо шумо ба як дини бениҳоят зебо, ба як дини бениҳоят пок, ба як дине, ки шумо бинед, ки Худо дар Қуръон мегӯяд: акмалту лакум динакум, атмамту алайкум неъматӣ ва разиту лакумул ислама дина. Бин, Аллоҳ мегӯяд, ки ва разиту, розӣ мешавам аз ту, розӣ мешавам аз ту, ишора ба сӯи дилхонафар. Кадом вақт? Вақте ки ту агар интихобут дини ислом бошад, пайравит аз дини ислом бошад, ман аз ту розӣ мешавам. Барои ҳамин мо Аллоҳро сипосгузорӣ мекунем, ки мо имрӯз мусалмонем. Бародарон, барои мусалмон буданмонам моҳо бояд Аллоҳро сипосгузорӣ кунем, ки э Аллоҳи меҳрубон, шукр мекунем тура, ташаккурут мекунем, ки мо ҳамчун дар ҳар ҷо бо як гардани баланд, бо як ифтихор мегӯем: мо, алҳамдулилло, мусалмонем. Ира мо бо ифтихор мегӯем, мо ира мисол бисёр бо як даҳони пур мегӯем, ба як шукргузорӣ мегӯем, ки ва бисёр дилпурона мегӯем, ки мақсад агар рӯзеро, ки агар анҷомам ки додемам, барои мо ӯ дунёшам дигар хатар надора. Бародаро, ҳеҷ хатаре дигар мора домангир намешавад. Вой ба ҳол вақте ки, бародар, аз ин неъмат агар мо маҳрум бошем, вой ба ҳол мо. Ҳамин шукри Аллоҳи меҳрубон мекунем, ки имрӯз мешинем аз Мусалмонимон гап мезанем, аз диндоримон гап мезанем. Бисёри бисёр инҳо, бародари азиз, ҷои сипосгузорие. Хай, Худои меҳрубон бозам Ҳоҷибоборо раҳмату мағфират, бачаакоша афсӯс дидари мо Юсуфҷон. Алиам ки бачашай, Худои меҳрубон тавфиқ битавад. Юсуфҷонам Худо баракат та, хело бачаи бағайрат. Яки доданам кори осон нест. Ҳамун кори хайрам ҳар кас наметонад. Дар мо як мардум як гапай, як гапай. Мо бибинем, ки агар бародари мо Қориалӣ хайри эҳсон мекунад, хайри эҳсон, баъд чӣ мегӯем? Хай дора охи. Меҳмонаш омад, мегӯяд, ҳаме гуфт, куприня хонаро бибинем, чӣ дорум, кадом хона қабул шуда метавонад. Як давр гаштан омадан, ҳазрат, ба ҷуз ов дар хона ҳечи нест. Мақсад, меҳмона қабул карда наметавонад. Баракшда як бачаки бағайрат хориворӣ боста гуфт: «Ҳазрат, имкон надорад, ки ман меҳмон табарам?» Гуфт: «Бисёр хуб мешавад». Хай, меҳмони пайғамбара меҳмонӣ кани, бародар, як фахрае ба Худо, ки пайғамбар меҳмон шабта бага ба чанд бард меҳмондориш кун. Мега, овардиш хонада, ки кампиракшам одами худотарс. Гуфт, зана гуфт: «Ҳазрат равон кардаги, меҳмон шай». Баъд гуфт: «Ягон чӣ дорӣ?» Гуфт: «Ба Худо қасам», гуфт, «як мушт дорӣ, намун нони таркадагӣ барои дута фарзандак монай, оли нахӯрдан, хӯроки шомшона хӯрок гуфтестанд». Гуфт: «Чӣ кор кунем?» Гуфт: «Марда, ғам нахӯр, парво накар». Гуфт: «Ҳами зани худотарс боша, ҳами зани ба Худо наздик боша, охир, мега, хок бар сар мекунад, зан мекунад, тоҷ бар сар мекунад, зан мекунад. Ҳамин нақши асосӣ дар хона занак мебозад. Ҳамин занак дилкушод боша, охи, иншоалло, раҳмат дар хона боз зиёде охи». Баъд гуфт мардак: «Чӣ хеле кунем?» Гуфт занак, гуфт: «Ҳамин бара», гуфт, «ҳозир қатиш бишӣ, меҳмон қати бишӣ», гуфт, «ман таома меёрам. Ҳамин таома ки овардум, мондум», гуфту, «ман чароға мекушам, чароғака чароға мекушам», гуфт. «Ҳамин чароға ки куштум, хона торик кишид, ту даст оста оста дароз қадам бигиру нахӯр, бон меҳмон бихӯраш». Баъд мега, ҳам там кард. Гуфт: «Кӯдакҳоро чӣ кор мекунӣ?» Гуфт: «Мардак, ман кӯдакҳоро як кор карда хобшон мекунам». Мега, вақте саҳар шид, пайғамбар нақдисак, мега, вақте саҳар шид, ҳадис омад, мега, меҳмона гирифту масҷид омад, намози бомдода хон. Мега, дар саф, мега, ҳазрат ҳамин хел нигаҳш кард, ҳамон мардаке ки меҳмондорӣ кард. Мега, чунон табассум кард, ки дандонҳош, мега, кирсиёша дидем. Мега, гуфт: «Эй фалонӣ», гуфт, «ту чӣ гуна меҳмондорӣ кардӣ, ки Ҷабраил хабарта овард, ки Аллоҳ аз меҳмондории ту розӣ шидааст?» Тасаввур кун, Ҷабраил хабарта овард, ки Аллоҳ аз меҳмондории ту розӣ шидагиай. Ту чӣ хел меҳмондорӣ кардӣ? Ки, мега, ҳикоя кард, ки ҳазрат ҳамтарӣ кардам. Мега, гуфт: «Худои меҳрубон дар ҳамун табақе ки меҳмон даст дароз кард, Аллоҳ дар ҳамун ҷо баракат ато». Мега, ин мардак закотиянда шид. Якда ғайрати ира бубин, корира бубин. Имрӯз мо дорем, ғайрат надорем, бародар, метарсем. Як меҳмон, мисол, агар то дар хонамон мурда нашава, ба фирм як кас лави чиз моро шикаста наметавонад. Ҳоло ҳамин, хай, Худо баракат омӯта, Худо баракат омӯта, ки Аллоҳ ҳамин ҳиммата дорем. Ҳамин ин фоидаи худо наёхӣ, ин ҳамаш ба фоидаи худо. Иншоалло, дар ивазш Худо ҳам молтон метаҳад, ҳам, бубин, аҷртон метаҳад, ҳам гуноҳтонро мағфират мекунад. Чанд чиза иҷа иншоалло одам бардошт. Аллоҳ хибатҳо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم. ومأواهم جهنم وبئس المصير. صدق الله العظيم. تو ای مؤمن بدان الله با ماست، به هر جا و مکان الله با ماست. تو ای مؤمن بدان الله با ماست، به هر جا و مکان الله با ماست. به تاریکی به ظلمت در دلی شب، به هر کنج جهان الله با ماست. به هر کنج جهان الله با ماست. چو باطن باشد و ظاهر صفاتش، به هر سر و نهان الله با ماست. به هر سر نهان الله با ماست. مرگ یک بار آید و گیرد نفس، میکند آزاد روح از این قفس. 60 یا 50 و یا کمتر از این، عاقبت همراه گردی با زمین. گر طلب داری تو عمری بیشتر، در نهایت آید این عمرت بسر. گر عمل در کف نداری ای بشر، از چه خوش هستی به مرگی دیگر. گر عمل در کف نداری ای بشر، از چه خوش هستی به مرگی دیرتر. نزن آتش دلی مسکین، نزن آتش دلی مسکین، که خدا میبیند. که ز دل آه ز تو جبر و جفا میبیند. همه عالم به نظرگاه خدا یکسان است، تو یقین کن که خدا شاه و گدا میبیند. تو یقین کن که خدا شاه و گدا میبیند. اللهم صل وسلم وبارك عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا أرحم الراحمين.